ассалому алайкум дӯстони азиз, подписчикои канали Саудо ТВ, мардами ютуб, мардами ғариб, апашкое ки тамошо мекунанд ба хотири хонаҳои арзон. Хулас ҳама каса созаи хубен. Ирӯз 23 август соли 2024 ба канали мо Саудо ТВ хуш омаден. Лайкора пабрац ки бизанен, барои реклама ҳатман муроҷиат кунед бачако. Заминай, мошинай, хонаҳай, квартираҳай. дар ватсапи ахириш 9997 рӯй кунед, рекламаш бекунем. ирӯза наворда ҳастай. аз шаҳри Хуҷанд квартира ҳастай, аз шаҳри Кӯлоб квартира ҳастай ва хонаҳои заминӣ ҳастай, аз ноҳияи восил ҳастай хонаҳои фурӯшӣ. як када замин дар кор, як кайгада хонаҳои фурӯшӣ дар корай. аз Душанбе тарафҳои ноҳияи Сино, Зарафшон, ин тараф Корвон ва дигар ҷо хулас хонаҳои фурӯшӣ ҳастай. Бариш мо аз ноҳияи Данғарам дорем. бачако пабрац ки наворда ҳозир лайк бизанед, дар канали Саудо ТВ подписатсия кунед, эълонамо сар мекунем. мегзарем ба якумин хонаи фурӯшӣ. ассалому алайкум дӯстони азиз, мана боз як хонаи фурӯшии дигар назди ҳавлигӣ барои шумо дар ноҳияи Данғара, ҷамоати Исмат Шариф. ана мактаби 84 аз синфи 1 то синфи 11. у тараф балниса масҷид где-то як 200 метр бордор азиз. хонаи имрӯзамон хоб пашти як 150 метр мерем, баъд шуморо бо нишон метем. иҷа магазин, иҷа магазин, иҷа магазин. се магазин дар пеш иҷа. роҳи Душанбе, ин тараф роҳи Кӯлоб восе мешавад. хулас ус мерем бордор азиз. бо диққат тамошо кунед бордор азиз. иҷа карочи магазинай, ана иҷа магазинай, иҷа магазинай, инҷа трансформатор дараги. Хай дӯстон азиз, хона дар инҷа. ина раҳ разницаш. онаҷа мактаб, ана иҷа хона. 100-150 метр раҳ разница дорад. хоб дӯстони азиз, хона дар амиҷа. ана ҳамин хона нишон метем. ана иҷа поёнтар мактаб мешавад. хай шумода фаҳмондем. иҷа карочи ноҳияи Данғара, ҷамоати Исмат Шариф, номи пешинаш Ҷарбулоқ, номи ҳозираш Дурахшон 1, лави раҳи Калон. ина мардум ҳама зиндагӣ дора. масъалаи светшон бачаҳо умуман намебара, айсоби ки дар ҳами пеши ҳамин хона балнисаву хоб мактаб ҳастай. масъалаи обшам бардор азиз, то дохили хонаро овардагиҳай ҳамсояҳо ҳама об доранд. дар дохили хонашон об доранд. ҳамин хона дӯстон азиз бояд чӣ дарҳол савдо карда шавад. хоҳишай ҳамаи нафарое ки моро тамошо мекунед, ина бо баҳри шумо шида ноҳияи Данғара омадем. ин хона беҳад хонаи арзонай, тамоми шароитош хубай дӯстон азиз. инам ҷоз медорем пешай ҳама бачаҳко ҳами пабрац ки лайкора бизанен, ҳами каналда подписатсия кунен. баъдан дар ҳамун таги комментар нависен аз куҷо то чанд сума хона дар корай. мо худо хоҳад навори баъдна пешниҳоди шумо мекунем. дохили дарвоза мешем. ана ҳамин хона. гирди хона дӯстон азиз пони маҳкам кардагӣ, ҳама маҳкам. ана ҳамин хона. масоати хона бачаҳко 8 сотиқ масоат дорад. об свет. хоб поён оғили 3/19 оғили калон дорад. хоб ошхона, анҷомхона, ҳоҷатхона, бания ҳамаш иҷа баракӣ кардагиай. ана ин хона. ана ин хона бояд дарҳол чӣ савдо шавад. дарвозаи калон задагӣ. хулас дохили хона мешем. ана калидор. ана хонаҳо дӯстон азиз. ҳамин хона. ҳамин хона чанд ба чанде бародар? 7 ба 3 ҳам хона. ина ремонтои хона дӯстонам хеле таргиб ҳастан яхшо. се дар хона дорен? се дар хона калидор. ана ин хонаш чӣ? нами қадар кардагӣ.
ай дар инҷа боз як хоначаи га ҳастае ки инҷа хай аҳли оила зиндагӣ дорад, бародар нишонтон наметиҳем. Хулос ана ҳамаи хона бояд чӣ дарҳол савдо карда шавад. Ҷойи беҳтарин, ҷойи зур. хоб дар инҷа боз барои гараҷи мошин инҷа ҷо ҳастад. дӯстон азиз, ана ҳавлии ҳамвор, ҷойи агарод хайҷа ҳама хел састаяни. на ошхона, анҷомхона, ҳоҷатхона, оғили калон кардагӣ, фасони хушрӯ. бихел байҷа шимо. ана ҳами хел бача азиз. ана инҷаш бо. ана инҷа оғил дӯстон азиз. оғили калони хай марғош падарка, касоне ки мегиранд. ана оғил. дарунаш 3 ба 19 ҳай, инҷа чандай? ова 20 ба чандай? 20 ба 6 ай карочи. хоб хулос дӯстон азиз, ана ҳамин хона. ин ҳаминҷа карочи бояд чи савдо шавад. хоб бародар, ози мардум ҳама тамошо дорад ки нархи чанд сум боша. 170,000 сомонӣ. 170,000. агар аз номи канали Саудо ТВ занг занем, бо шумода арзон мекунам бачако. Не ки срочна документош ҳама 100% дӯстон азиз. камбуд надора. фақат занг бизанен, ина бигиринша. 170,000 бо муомилаи хубам дӯстон дорам. лайкора монем бачаҳо, дар канал подписатсия кунен. аммо документош ҳам як бачаҳора нишон медодем, бо хуб мешид. ина ҳуҷҷат, ина сертификат, шаҳодатнома, қарор, имзо ва ҳамаш хулас бачаҳо ҳастанд. хай мешава. иншоалло маълумоти пураша бо ҳамроҳи соҳибаш дӯстон азиз суҳбат мекунен, мегирен ша. боқӣ дар амони худо бошен. барори кор бача азиз. мегзарем ба дуюм хонаи фурӯшӣ дӯстони азиз. ана хона, мана хона. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Рӯдакӣ, кӯчаи Самадобод 2. 6 сотиқ замин масоҳат, 3 дар хона бо верандаш. нақша 550,000 сомонӣ меган. ин ҳамин хона дӯстон, касоне ки эҳтиёҷ ба ҳамин хона дорен, бо тамоми шароитҳои хуби замонавӣ, масоҳати калони 6 сотиқа, 3 хонаи фасон, верандам дорад. 550,000. рақамҳои ватсап 62 62 ёки 39 12 ватсап дорам. свет постоянӣ, об ҳастаи ба соат меянд. дарони ҳавлида. хоб хулос ошхона, ҳезумхона, мактаб дора, 2 масҷид, духтурхона, 3 магазин, заправка дар назди хона ҳастае мега. ҳоҷатхона, ҳаммом дар дарунаш, 3 подвал, газхона дар дарунаш. хулас тамоми шароитҳои хуби замонавӣ бачаҳо. айноми канали Саудо ТВ занг занен, бо арзонтон мекунад. дӯстон, агар хоҳем ки шумораи ҳамхели хонаҳо зиёд шава, пабратски набурда лайк занен, дар канали мо Саудо ТВ подписатсия кунен. ҳамин дастгирӣ бисёр шава, агар либои маркаи хонаҳоро мемонем бачако. сеюмин эълони рӯза. замини фурӯшӣ ҳастае ки роимон кардиян. бачакои восе ҳамиҷаен. о занг мезанен ки ака ягон замини арзон нестай. 6 сотиқ замин 60,000 сум, ноҳияи восе, деҳаи Заркамар, ҷамоати Миралӣ Маҳмадалиев, об свет ҳуҷҷато ҳастай. телефонҳои дастии ахираш 88 77, ватсапшон 68 59. ан ҳамин замина ҳозир занг бизанен,
اینا بخرینش. مقصد ما دا فقط می نویسین یا که زنگ میزنین که زمینای فروشی کم کم نوار کنین. اینا پجاسا. چهارمین اعلانی روزه دوستان عزیز. السلام علیکم دوستان عزیز، میگه اکمون من ده خانه زمینی یا کوارتیره فروشی در کره میگیرم از شهر دوشنبه، پایان کاروان، گیپرازم، ناحیه رودکی، شهر حصار باشه. اگر اینا رقمم زنگ زنه 904 66 93 66 واتساپ دوستان. اینا اکمون میخره، اینا پرسون شین. خلاص کسانی که دارین خیلی وارنتو کمای بچه عزیز خونه زمینی یا کوارتیر باشه میگیره. کسانی که دارین اکمون دا زنگ زده خلاص بفروشین بچه کو. انا یکی دیگری میگه السلام علیکم دوستان عزیز، من ده زمین در کره از جاهای دشت و بیابون باشه تا 40,000 سومون میگیرم. کسانی که داره واتساپ +7 985 یا که تلفن دستی اخیرش 3897 تلفن مای زنگ زنین میگیرم. میگه همی برادرمون زمین از دشت و بیابون ها بجاسته. کسانی که دورین اکادم مروجه کنین. ای خیلی واریانت ها را فقط در کانال سعودو تیوی میبینین. پادپیسات سکنین، لایک بزنین، زنگولش رو سکنین. انای اکمون میگه دیوان 2 تومچکا اوینا و شفانر دارم. میگه میفروشم همش 5000 سومانی. دیوان 2 تومچکا اوینا و شفانر همش کامپلکت 5000 معامله داره. ناحیه رودکی. اینا رقمای واتساپ 83 38 مروجعت کنین. مقصد امیر ای بزرگ بگیرین گرین قیمت های دوستان عزیز. نه که شما در خلوزی مقصد چیرز کانال ما سعودو تیوی زنگ زنین پروستا 5000 خیلی نرخ نیست بچه عزیز. دیوان 2 تومچکا اوینا و شفانر 5000 همه زنگ زنین. پنجمین خانه فروشی. خانه فروشی است که شهر کلوب ده دهه باغی حبیب. انا خانه من خانه بچه کو. شهر کلوب دهه باغی حبیب 9 سوتیخ مساحت داره. 3 در خانه کردگی. نرخش گرین ارزونه 140,000 سومانی. بو سعودو میکننشه. اگر از نامی سعودو تیوی زنگ زنین +7 968 اخیرش 78 واتساپ شونای میتونین مروجعت بکنین. حجت خونه، بانیا، هزم خونه، چکدون خونه، کلادوفکا، درختای میوه دهنده دارد. داکمنتوش هم 100% های. انا همین خانه فروشی. راستی همین روز از کلوب به حد نوارمون، یعنی که از کلوب زیادتر غلطید خانه ها، کوارتیرو ها، زمین های فروشی. بچه ها لایک ها را کسی نمونده بزنین در امو کمیتر نیسین از کجا تا چند سومه خانه در کار. ششمین خانه فروشی. خانه فروشی است که در ناحیه وسه. بچه های وسه همجین دهه کوچه امیرشویف 4 خانه کلیدورش قطی. باز 2 برک دیگه داره ای طرف ده میگه 4 خانه مقصد کریشه داره. باز 2 برک ای طرف ده هسته. 8 سوتیق زمین اوب سویتش هسته. 370,000 سومانی. رقمای 774 444 299 واتساپ زنگ زنین. خانه را نو ساختگی ремонтош созай. مکتب، مسجد، مغازه ها، اپتیکا و دخترخانه، بازار همش نزدیکی همین خانه داره. خانه باشد در رایون وسع، شهرکی وسع در قرار دارن. اوغیل هم دارن. این خیلی وارنت ها مقصد دوستان هسته. 370,000 سومانی. اگه امی قشقوبایی که در پیشی همو بزرگی نشد مسئله سویت آبش دخترخانه‌اش کم بود نیست. برای سعودو هم خوب است. زمینی فروشی هفتم بچه کو عزیز. زمینی فروشی است که 8 سوتیق زمین مساحت 4 در خانه را بیتونش ریختگی تیار است. آب سویت داره. حجت هم داره. نرخش 100,000 سوم میگن. بچه‌کایی که از مسکوسکی ناحیه همدانی طرفای لسخوز
мақсад заминхар ҳастен. Инами замина хоб 4 дар хонара битонша рехтиян калидорш қатӣ телефоношон ахириш 294 ёки ватсапшон 979 да метавонен занг бизанен ашоти замин. ҳаштумин хонаи фурӯшӣ. Квартираи фурӯшӣ ҳастае ки мақсад қабулш кардем дукомнатни квартира дар 4-ум этаж 48 метри квадратни шаҳри Кӯлоб маҳаллаи Борбада қарор доштааст. 180 000 сомон нархш мегам. Духонага квартира 48 метри квадратни шаҳри Кӯлоб маҳаллаи Борбад поёни родоми Раъно мега. Хона дар 4-ум ошёна қарор дорад. Дом аслан 6 этажа, хона дар 4-ум этаж. Об свет ҳастай. Пас яъни иҷозати ремонтам додагиян. Мақсад касе ки мегира бачаҳко худшон далши ремонт мекунанд. Дукомната ба нархи 180 000. Бисёри нафарое ки моқсад мода менависен занг мезанем ки аз Кӯлоб квартира арзон нестай. Хулас бачаҳко амира шуморо тавсия метем ки метавонен занг за рақамҳои 50-52 пирсон шен. Дӯстон азиз, нӯҳумин хонаи фурӯшӣ. Ана квартира мана квартира. Квартираи фурӯшӣ яккомнатни квартира 2-м этажда 33 метри квадратӣ дар 33-м микрорайон қарор дорад. Шаҳри Хуҷанд. Бачакҳои Хуҷанд ҳамиҷа ҳастай. Тамошо кунед. 240 таш мега муомила дора. Фурӯхта мешавад яккомнатни квартира дар 2-м этаж. хоб наздики мактаби 21. хоб пешта садик ҳастай. хоб бозор ҳастай, аптека ҳастай. Банкам мега дар назди ҳами квартира қарор доштааст. Аки кадом бонка нагуфтен. хулас бачаҳкои азиз, садик ҳастай, мактаб 21 ҳастай, бозор ҳастай мега, аптекаву банк дар наздаш ҳаст. маълумоти пурраша рақамҳои 227 занг занем бачаҳои азиз. даҳумин хонаи фурӯшии имрӯзамон. ноҳияи 5 да хуш омаден. Хонаи фурӯшии имрӯза. Хонаи даҳуми мо 4 комната 20 сотиқ масоҳат. ин хонаро бинен дам бигирен. чойлобша бинем бо. хоб ноҳияи 5 деҳаи Сомонӣ ҷамоати намуна 169 000 сум. Ана ҳамин хонаро метавонен дӯстон ҳозир бихарен. ҷамоат деҳоти намуна деҳаи Сомонӣ 3/1 масоҳат 0.20 гектар мақсад 20 сотиқ масоҳат 4 ҳуҷра долон аловхона анҷомхона ҳавзи 25 тоннага. ҳуҷҷатҳо 100% бо мошин ҳам иваз мекунем. вариантҳои худтона пешниҳод кунем ба нарх 169 000 сум. дӯстонам ин наворои мо шумода маъқул боша агар дар ҳамун комментар нависен аз куҷо то чанд сума мақсад навори баъдина хона кунем. ҳамин навор маъқул бошад дар коммент нависен ки Саудо ТВ наворҳоро давом додан бигӣ. маъқул набошад дигар навор накунем. 11-ҳамин хонаи фурӯшии имрӯза. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки 4 комната шаҳри Душанбе ноҳияи Сино 440 000 бо тамоми шароитҳои хуби замонавӣ. ремонтҳоро бинен. хона просто люкс, евроремонт, просто гуфтам мардак бомба. хонаи фурӯшӣ дар ҳаёти нав назди главной компанияи Мегафон. главни компанияи Мегафон даст. ресторони Алаф, қафои бозори автовокзал, супермаркети Ювар. хона бо тамоми шароитҳояш муҳайё ва ҳеҷ кас зиндагӣ кардагӣ нестай. навремонт хулас муомилаи хубам мекунаша. ҳамин рақамҳои 626 да занг за аз аҳволи хона пурсон шен. 12-ҳамин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки назди ҳавлигӣ 4 комната масоҳати 2 сотиқа. наворои моро то охир тамошо кунед бачаҳои азиз. шаҳри Душанбе гипрозем территория 635 000 сум мегашт бо тамоми шароитҳои хуби замонавӣ мақсад. хонаи фурӯшӣ шаҳраки Душанбе наздикии гипрозем иборат аз хоб 4 хона, ошхона,
ошхонаи калон ва ҷойи нишаст, ванна, хоб даруни хонада, ҳоҷатхона, дар дарун, дар берун. хоб нашуд масъалаи об, свет камбуд нестай. боз падвалам хона кадагиай, об, свет пастянӣ бо ҳама чизош фурӯхта мешавад. илтимос харидори аниқ бошед, занг занед, боз нашути нархаш муомила ҳам мешавад. ҳозирашта 635 000 боз савдои хубам дорад бача азиз. навори мо тамом шид. мақсад ҳамин навор маъқул шуда боша, агар лайкотона бизанед, нашуда боша назанед. номерро барои реклама кардан мошинай, заминай, хонаҳай, квартира чизе боша дар ватсапи 9997 рӯй кунед, хулас рекламаш мекунед. хӯшай ҳаматон аддуши дастгирӣ кунед. дар ҳамун комментар нависен аз куҷо навори бадна то чанд сумма шумо дар хона дар кор. мо худохоҳад аз рӯи комментҳои шумо навор мекунем. навори бадина, пагайна ё рӯзи дигар худохоҳад мошино мешавад. як рӯз мошин, як рӯз хона зиндаву сарбаланд бошад бачаҳо азиз.